дуруд ба кулли ҷаҳони онлайн. Роналду, Неймар, Азар, Бекхем, Ибрагимович футболбозоне мебошанд ки бештар аз ҳама ба хонумон писанд мебошанд. Барои он ки онҳо дар зиндагӣ мисли ҳайкалҳои ба онҳо монанд сохта шуда нестанд. алҳол ба ҳукми анъана даромадааст ки ҳайкали ситораҳо набояд ба онҳо монанд бошад. агар чунин ҳайкалҳои бенамуди ситораҳо 1 то 2 то мешуд дарди ба хайр буд, вале мутаассифона чунин пайкараҳо бештар аз 10 адад аст. соли 2017 ҳайкалтарош Мануэл Сантош дар таърихи футбол ворид шуд. ӯ пайкараи Роналдуро дар назди фурудгоҳи Мадейра чуноне сохт ки ӯ куллан ба ӯ монанд набуд. аз ин кори зебои дар нохунак анҷом додаи Сантош кулли ҷаҳон хабардор шуд. дар бораи ин пайкараву Роналду чунон мемҳое зиёд шуданд ки назирашро интернет надида буд. Криштиану бо чеҳраҳои Монолиза, Дуруя, Доналд Трамп офарида шуда буд, вале ин гунаҳашро ҳеҷ кас ба қавле аҷдад намекард. баъди 1 сол Мануэл Сантош баъди эътирозҳои зиёди мухлисон скулптураи навро офарид ки ба ӯ бештар писанд шуд. қайд бояд кард ки ҳайкали пешинааш ҳам ба Сантош писанд будааст. пайкараи нав сохташуда хело олӣ буд ва аллакай 4 сол мешавад ки даромадгоҳи фурудгоҳи Мадейраро ором медиҳад. озмоиши равонии Криштиану ба ҳамин пайкара анҷом наёфт. дар охири соли 2021 дар Ҳиндустон пайкараи тиллоии Роналду бо арзиши 15 000 евро сохта шуд. ба ҷуз ин ки ҳайкал ба Роналду куллан монанд набуд, ҳамчунин шаҳрвандони Гоа эътироз баён намуданд. барои он ки Гоа пештар мустамликаи Португалия буд, ба 60 сол пеш аз онҳо раҳо шуданд ва аз ҳамин сабаб одамони он маҳал португалиҳоро дӯст намедоштанд. бо ин тамом не, соли 2010 дар маркази Мадрид компанияи Nike пайкараи 10 метраи Роналдуро гузошт ки як рӯз дар ин марказ дар намоиш буд ва баъдан ба яке аз марказҳои савдои Португалия интиқол дода шуд. шумо чӣ фикр доред? кадоме аз ин пайкараҳо бештар ба Роналдуи дастон монанд аст? футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. пазмони футболи аврупоӣ шудед? пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи тими писандидаатонро тамошо кунед. рӯзи 24 июл моро бозии ҷолибе миёни Реал Мадрид ва Барселона мунтазир аст. нугуфта намонад, аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. биёед бармегардем ба ҳамон ҳайкали сохтаи Мануэл Сантош. ин ягона кори Сантош нест ки футболбозонро офаридааст. қурбонии навбатии Сантош Гарит Бейл гардид. гуфта наметонем ки кори сохтаи мардак ба куллӣ монанд нест, вале бояд қоил шуд ки ин чеҳра бештар ба аксҳои тартибдодаи теорияи Дарвин шабеҳ аст. ба ҳайкали сохтаи Мануэл Эссен собиқ бозингари дастаи Челси дасти Сантоши бехусият нарасидааст, чунки ин пайкара дар Гана қарор дорад. ин ҳайкалро низ метавонем ба қатори бадтаринҳо ворид кунем. Давид Бекхем дар миёни футболбозон яке аз шикпӯштарин шахс ба ҳисоб меравад, вале баъди тамошои ҳайкалҳо ба ин чиз розӣ шуда наметавонӣ. соли 2012 дар яке аз рекламаҳои ташкилоти H&M ҳайкали лублучи Давид Бекхем кулли ҷаҳонро гашт. агар хушрӯ аҳамият диҳем, он қадар бад нест, вале болои чеҳраи марда камтар кор кардан дар корохир вабше монанд нест. ана ҳайкалро бинед, инро бар зиммаи шумо мегузорем. ин кадом футболбоз аст? дар комментария фикри худро нависед. хаёл мекунам вариантҳои шумо ё Месси ё Кавани аст. биёед сари шуморо гиҷ накунем. ин Давид Бекхем аст. ин пайкара дар яке аз боғҳои Кореяи Ҷанубӣ сохта шудааст. ба фикри ман умуман монанд нест, вале мо ки ҳастем ки инро бигӯем? шояд бо чашми кореягиҳо ҳамаи мо ҳамин гуна бошем. Терри Анри легендаи дастаи Арсенал мебошад ва ҳайкали ӯро дар назди варзишгоҳи тӯбчиҳо сохтаанд. ҳайкалтарош Анриро баъди ҷашн гирифтани голи задааш тарошидааст. агар хушрӯ аҳамият диҳӣ, он қадар бад нест, вале намегӯӣ ки ин дар ҳолати баъди голзанӣ аст. агар чеҳраи ӯро бинӣ, гӯё касеро чӣ коре карданист. чанд сол пеш Златан Ибрагимович худ гуфта буд ки арзандаи сохтани ҳайкалаш дар зодгоҳаш мебошад ва ҳамин таврам шуд. дар Малмиё зодгоҳи Златан ҳайкалеро сохтанд ки аз сар то пои шведӣ сохта шудааст. аввал ҳама розӣ буданд аз ин ҳайкал, вале баъди чанд сол мухлисон маҷбур карданд ки Златан ҳам ба ин ролики мо дохил шавад. соли 2020 Златан дастаи Хамарбиёро дастгирӣ кард ки ин даста душмани Малмиё ба ҳисоб меравад ва мухлисон ҳам ягон чизи дигарро наёфта ҳайкали бечураи Златанро гирифта масхара карданд. ҳайкалро сангу бо калборӣ карданд, бинияшро шикастанд ва баъдан дар калааш салафан кашида дар дасташ як қисми ҳоҷатхонаро гузоштанд. баъди чанде як бура ҳайкалро ба замин заданд.
Эден Азар мавсими гузашта чӣ кор кард ба ягон кас фаҳмон нест. Мисли пайкараи он ки ба одамон ҳайкали дар шаҳри Дитюбе сохташудаи ӯ нофаҳмост. Аз ин ҳайкали сохташуда фақат футболкаи белгиягӣ монанд асту халос. Медонед гап дар куҷост? Вақте ки мехостанд ҳайкали Азарро созанд, ҳукумати шаҳр нахостааст расходи зиёдатӣ кунад ва ҳайкали Мишел Платиниро, ки дар ин шаҳр соли 1986 сохта шуда буд, ранг карданд ва ӯро пайкараи Азар номиданд. Неймар ба забони русӣ пайванд аст. Аниқтараш дар қоидаи навиштани ду ҳарфи М. Дар Сантос ҳайкалеро сохтанд, ки ба ҷуз чӣ тавр истодани дасти Неймар дигар ягон ҷой ӯ ба он монанд нест. Шояд мо қадар скулптураро нафаҳмем, ягон мефаҳмидагӣ бошад, боз фикрашро дар комментария нависад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди сиҳату саломат бимонед. Хайр дӯстон.